با طلبی подписчиков треки Соляна разбираем это. Dushanbe Production. Моушти касешидо уайма безорай ишқа ҷудоиш дардай татид боша беозорай ухандай тенигоит маракат ошиқт ябор ба чашмои ма хит табӣ мегирад занакат ма хелашид ошиқтам неки мо якҷоя нестем ма мехом таи машай ту мехоҳи ҷура бестем гуфту маъқули гуфти гап намезанам ҳич қақатӣ ма ҳолям ошиқтам гарчи насохтӣ ишқа қатим баъде гузашти вақте фаҳмидам ата шенидай шумш дидам гуфтам и духтарак ма шеник будайлак ҳолям дӯстат медорам ҳолям намундай нисам ҳолям дар ханда ва нигоҳа чашмои ту мухлисам тақдир ё айма мекарди